баъзан оилаҳо ҳаст ки мегӯянд занҳои мо моро рашк мекунанд. чизе бигӯед, пас биё таҳлил мекунем. хонаро палисос рӯбад, асбобҳоро асбобшӯяк шӯяд, либосҳоро ҷумашӯяк шӯяд, фарзандҳоро боғча тарбия кунад. тапак накунедтон шумо, ширу ҷурғот худаш меояд наздатон. ҳар корҳое ҳаст ки ҳаст. пас мардҳо фаромӯш насозед. вақте зан холӣ монд, вақте зан бекор монд, баъд зуд кунҷковиро сар мекунад. ана ин фақат фикри ман асту бас. ба ин хотир вақтҳои охир зан корашро гум кард. баъд почак болои почак сериал тамошо мекунад, ҳамон филмҳоро мебинад, рашкҳои он филмҳоро, баъд дигар бекор ки монда, баъд зан ту куҷо чӣ кор кардед, чӣ он ҳамсарони худро эҳтиёт кунед, дӯстшон доред, зани ду нагиред. чанд қадар хурсанд мешаванд, шӯхӣ дорам гиред.